амад ассалому алейкум ба он нафароне ки маро айни замон тамошо доранд. муҳаммад шариф ҳастам бо шумо. дар психология як ҳам термин аст бо номи прокрастинатсия. мумкин аст ки ба бисёриҳо ин шинос набоша, лекин ман метавонам бигӯям ки дар ҷомеаи имрӯза тақрибан бо 90% одамо ин кор ҳаст. корҳои муҳимта намекунӣ, баъдан мемонӣ бо сабабҳои гуногун. ба забони оддӣ бигирем, шумо метавонем бигӯем ки аз бехушӣ аст, лекин не, ин на танҳо бехушӣ. хатарнокиш ҳамин ҳастае ки одам ин чиза ба чизи дигар иваз мекунад ва вақтча дар дигар тараф мегзаронад. дар куҷо? яъне ки аксарияти мардум имрӯз бештари вақти худшона маҳз дар интернет мегзаронанд. оё шумо ягон бор савол дар хитон додагӣ ҳастем ки чӣ кор мекунанд? Нет. фикр мекунад ки 5 минут тикток листат мекунам, баъд пишти корро мешавам, лекин дар асл 2 соат мегзарад. баъди мега ягон чизи муҳими дигара дар инстаграм мебинам мебурам, лекин 3 соат мегзарад. баъдан мега ютуб медорам, ягон хабари нав боша мебинам, баъдан хоб мерам. камтар пас нигоҳ мекунам, соат 4 шавад. арӯз дигаш боша аллакай хестан душвор мешавад ва корҳои муҳиме ки бояд мекардӣ та аллакай кардан наметавонӣ, чунки хобта гирифтагӣ нестӣ ё ин ки бехушӣ ҳис мекунӣ ва ин корра та ба рӯзи дигар мемонӣ. ва бале ин кор такрор мешавад. No, God, please, no. ҳеҷ гоҳ тамом намешавад. No! чунки аллакай та гирифтори маҳз ана ҳамин прокрастинатсия шудагӣ. лекин дӯстон, роҳ ҳастае ки шумо ҳамин вақтотона дар шабакаҳои иҷтимоӣ бигзаронен, лекин ба зарар не, балки ба фоида. Что? ва гузарондани ин вақтон дар шабакаҳои иҷтимоӣ сабаб шавад ки шумо дар ин гуна қавонҳо гирифтор нашен ва балки бо ҳаёти худтона хубтар беҳтар кунен. чӣ гуна? донистан дар корае ки чӣ гуна каналҳоро ва чӣ гуна шабакаҳоро шумо тамошо мекунен. В принципе, логично. ва маҳз ман шабакаеро дар шумо пешкаш мекунам ки муаллифаш ман худамам ва ин канал дар телеграм қарор дорад. якчанд қапеш ман тахфиф эълон кардагӣ будам барои ворид шудан ба ин канал. албатта ки ин канал ворид шуданаш пардохти моҳона дорад ва баъзеҳо наметавонанд даромада. аз ҳамин хотир ман 82% тахфиф эълон кардагӣ будам. акнун бародарои имрӯз 1 сентябр, яъне ки рӯзи дониш. ба муносибати рӯзи дониш ки ин канали ман хеле ҳам қарибгирӣ мекунад ба ин рӯзи хеле ҳам беҳтарин, ман ҳамин тахфифа як бор дига эълон мекунам, лекин хеле ҳам муддати кӯтоҳ бародаро. ва дар поёни ҳамин видео ссилкае ки гузошта шудагиа дар ҳамуҷа бинен чӣ қадар минут мондагиае то ки шумо ба канал ворид шавен. ба ссилка гузашта бибинед ки чӣ гуна тахфиф рафтеста. шумо ҳайрон мешавед ки чӣ гуна каналда шумо метавонед ворид шавен бо чунин нархи ночиз. аз чӣ гуна каналда шумо метавонед ворид шавен? бисёриҳо мепурсанд ки бародар мо аз ин канал чӣ мегирем? саволи хеле ҳам хубае. ва акнун гӯш кунен ҳоло ки чӣ метавонем бигирен, лекин тез гӯш кунен, чунки тахфиф буд нашавад. чӣ гунае ки аллакай фаҳмиден вип каналам каналае ба мисли дигар каналҳое ки ма дорум, ба мисли дигар каналҳое ки дигар одамо дар интернет дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ доранд. лекин фарқияти ин канали ман аз дигаро дар оне астае ки ин намуд видеоҳое ки ман дар вип канал мекунам умуман дар блогинги тоҷик нест. ман дар ин сухане худам ҷавоб мегӯм, бидороем бо баъдан мефаҳмен. ана ҳамин намуд тарзи фаҳмоиши мо курсаводӣ мегӯям ку баъзеҳо курсаводӣ аз ҳамин ҷая ки мо аз як тараф медонем маълумота дорем, ҳамзамон намедонем шаки чӣ гуфтем. дар канали калонии хидмат ман чунин видеоҳоро намекунам. барои мисол мо новостиро на танҳо дар бораш гап мезанем, а балки таҳлил мекунем ки дар новости чӣ гуна мардума метавонанд дурӯғ бигӯянд. муҳофизат кард фурӯшандара, на ин ки ҳуҷум кард. но дар саволи аввал ҳама донишҷӯ гуфтанд ки ҳамонай гунаҳгор. ва ман хиёл мекунам ки бисёре аз шумо ҳам чунин фикр карданд дар аввал. ва ин хатогии шумо нест, ин гуноҳи шумо нест. ин чӣ гуна нишон додани хиди новостие ва ҳамун кружок беҳуда дар ӯ тараф мондагӣ набуд. яъне ки ба тариқи телевизион новостӣ шуморо фиреб карданд. чӣ гуна метавонанд ки тавассути новостӣ пропагандировать кунанд чизҳоеро ки дар худшон лозимай ва мехоҳанд ки тавассути идора кунанд бинандара. ва роҳҳоеро ки чӣ гуна худта ҳифз кунӣ аз таъсири атрофӣ то ки ба ту таъсир нарасонанд. ин одам бо як бор дига хотир расон мекунам. дар ҳин кор кардагӣ. яъне ки дар инҷа ман гуфтам дар аввал ки усули нава истифода мебаранд. ҳамин усули нав чӣ буд? ин усули нав ку гадад кунед шумо хитон 5 сония метиҳем. основной крючок дар ҳаминҷа чӣ буд? 5 4 3 2 1 тарс. дурӯғ гуфтан дар ҳаёт ҳамин қадар айби калонтарине ҳастае ки дигар айбҳои одам дар пеши ӯ ҳеҷае. барои мисол агар шахс тара дурӯғ бига, ту наметавонӣ гуфта ки хай дурӯғ мега ӯ, лекин аз дигар тараф бачаи хубае ё ки духтари хубае. не бародарҷон,
шахс вақте ки дурӯғ мега бо ӯ ҳеҷ хел робита карда ту наметунӣ, чунки дурӯғ сабаби дигар мушкилиҳое мешавад ки ӯ бо ту метавона ин кора кунад ва бисёриҳои шумо барои ин кор розӣ мешавед. Ва дар канал ман чӣ кор мекунам? Ман намегӯям ки дурӯғгӯ хати ҷура наша. Ман дар бораи оне гап мезанам ки чӣ гуна ту дурӯғгӯро бутонӣ муайян кунӣ, то ин ки дар фиребиш наафтӣ. илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ. Ва мувофиқи исследованияҳои учёниё танҳо 10% одаморо намешавад ки мағзи саршона бушӯӣ. Боқӣ монда 90% ҳамашона имконият ҳастае ки ягон гунаи таъсир расонда битонӣ. Дар ҳаёти имрӯза мо бисёр навақиҳоеро мебинем ки аз тарафи ёру рафиқ, волидайн, фарзандо, акау додар, бегона хидӣ фарқе надорад. бисёр навақиҳо нисбати шумо нисбати ягон шахси дига рух метиҳад ва шумо наметавонед фаҳмида ки чӣ гуна ҳамин одамо ҳаққа аз ботил фарқ карда наметавонанд ва тарафи ботил мешаванд дар ҷои ҳақ мондагӣ. нести фикр мекунӣ бест магар ту куре намебинӣ? Зеро дар ҳақиқатан чашмҳо кур намешаванд, балки дилҳое ки дар синаҳо ҳастанд кур мешаванд. Сар ақл дорад, гӯш шунавид, чашмош қади дидак, ақлаш плюс минус кард, таҳлил кард, медонад ки ҳамин кор дар асл ҳаст. Бо вуҷуди и тарафгириш мекунад. Савол ба миён меяд ки мушкилӣ дар чие? И ба мисли оне ҳастае ки чӣ гуна одам метавонад сафеди аз сиёҳ фарқ накунад. Ва бале, ма дар бораи ана ҳамин бо таҳлил кардагим ки чӣ гуна одам метавонад ки дар аслам чӣ гуна ҳоло гуфтем сафеда дар назди одам барои чӣ чунин ноҳақиҳо мешавад? Барои чӣ одам тарафи ботил меравад, тарафи ҳақ не, дидаву дониста? Дар аслам дар назди одам ду чиза мемонанд ки яташ сафед яташ сиёҳ. чизи сафеда сиёҳ мега сиёҳа сафед. Мо онира гап мезанем ки чӣ мешавад сабаби чунин кор. Ва тариқи ҳамин мо дар гузашта дар бораи тарс гап задем ки чӣ гуна одам маҷбур карданд ки аз ҳақ рӯ бигардона, яъне ки ана ҳамин эксперименте ки дар ҳаминҷа гузаронда шид, мо чӣ гунае ки ман дар видеои пешина гуфтам ки ҳаррӯза дар ҳаёт рух мета, дар ҳаёти шумо рух додеста. Дар нем блогерои мо рафтеста, не ки агар ягон кас не хеле кушода нагата намефаҳмӣ. Вақте ки ту сабаби чунин кора медонӣ, бо чунин кор дучор намешавӣ. Ва агар дучор шидӣ ҳам сипар ва ё ин ки яроқ дорӣ барои ин мушкилиро бартараф кардан. баъди тамошои ин видео барномаҳои криминалиро шумо метавонед дар ин канал тамошо кунед, на танҳо ба хотири завқ ки шумо дар дигар каналҳо тамошо мекунед. дар веб канал ба ғайр аз завқу шавқ шумо бо метавонед ки дар ӯ биомӯзед. чира? дар таҳлили ҳодисаҳои криминалӣ шумо мефаҳмед ки чӣ гуна ҷинояткор ҳаракат мекунад ки дурӯғ бига муфаттиш нақапаш, лекин чӣ гуна муфаттиш ҳаракат мекунад ки дурӯғи ин ҷинояткора фош кунад. яъне ки ин гап дурӯға, яъне гунаҳгора дар асоси дурӯғаш меқапӣ ва дурӯға ҳамун гунае мегирӣ ки тасдиқш карда бутонӣ. мешава ҳамин хеле гап зане ки худаш дурӯғи худша тасдиқ кунад. таҳлили чунин корҳо меравад. ба мисоли ҳодисае ки ба наваки гузаштагӣ буд, марде ки дар пушти мошин писарша ба қатл расонид, мо дар бораи чунин новостиҳо ҳам ту гап намезанем ва ғайбат намекунем ки ин одам чӣ кор кард, чӣ кор бояд намекард. балки мо онира гап мезанем ки чӣ гуна ояндаи кӯдака аз кӯдакиш бисозӣ ки на танҳо бо чунин корҳо гирифтор нашава ҳамун оила, балки ояндаи дурахшон доштагӣ боша худи ҳамин кӯдак. ин манзарра агар аз дур бинӣ, ҳам ту мегзари мерай, ягон чизи ғайриоддӣ, ягон чизи ҷолиб барот нишон наметиҳад дар нигоҳи аввал. лекин вақте ки мо чиқиртар ба ин нигоҳ кунем, ҳолате буд ки аллакай ояндаи кӯдака муайян мекунад ки ӯ дар оянда кӣ мешава ва чӣ гуна мешава. душвортар нашава, оддитар карда гап занем. чӣ дидам ман аввал аз ин сар кунем? ҳатто ман суратам гирифтагиам. дар бораи одамое ки дар ҳаёт муваффақ шудагиянд, тиҷоратҳои худшона дора, мо гап намезанем барои он хотире ки тамошо карда ови даҳанат бичака. мо таҳлил мекунем нозукиҳои тиҷоратакӣ, чӣ гуна ту худат метавонӣ ин кора шурӯъ кунӣ. ҳар як чизое буданд ки унора арзиш медоданд, моментаҳо аз санга, аз чӯба, аз ҳар пинҳон кардагиай арзиша. ин тасдиқкунандаи арзиша. дар умум и худаш фақат иваз мешавад. ҷай бита бидани и беиваз и қадр надорад. и қадр дорад дар ҳоли иваз шиданаш. барои мисол ту тиллиардери дар дунё ягон кас нест. савол ин қадр пайдо мекунад? бисёриҳо дар вақти оғоз кардан ягон кори худшон бо монеаҳое рӯбарӯ мешаванд ки сабаби ин монеаҳо шахсҳои атрофишонанд. як кас ба ҳолаш механда, як кас мега наметонӣ, як кас дига мега намешава. яъне ки ман гап мезанам дар бораи оне ки чӣ гуна сипар ту бояд дошта бошӣ ба зидди сухани атрофӣ, то
то ки ба таъсири бад нарасонаву тағйирои хуб нагардӣ. Нисбати одам моҳ давом куна, сол давом куна. Чӣ гап мешава? Фикр мекунӣ даҳшат мешава. Аммо ҳоло бугум ки нисбати бисёриҳо тамоми умршон чунин корҳо давом кардагиак чӣ мегӯянд? биё хай ҳоло натарсонам то хайхтон баъд ҷавобша дар охири барнома мегирем. Одамиёт ҳамин хеле ҳастае ки дар сараш саволҳои ҷолибе пайдо мешава ки наметавона ҷавоби ӯро дарёфт карда ва аз ягон кас пурсида ҳам наметавона, чунки медона ки ҷавобш дода ё ин ки наметавонанд ва бисёриҳо агар ҷавоб дода натавонанд дар савол масхарат мекунанд, мегӯянд ки саволи ту беақлона е. Вип канал ҳамин гуна канале ҳастае ки ту метавонӣ ана ҳамун саволҳои ғайриоддита дар ҳамун ҷа пурсӣ. ба ҳоло ҳеҷ кас намеханда. Мо саволи туро мепазирем ва ҳаракат мекунем ки ҷавоб битем. Албатта олим нестем, лекин ҳамон қадар маълумоте дорем ки ҷавоб битем. Ва мисли саволи шудагие ки ақл дар дила ё ин ки дар сар. Албатта ҳамагон шумо мегӯед ки бале дар сарай. Лекин бародаре ки чунин савол додагие далил овардагиаст аз Қуръони Карим ки дар дилай. Лекин ма чунин ҷавоб метем ки ҳам дар ин оят дуруст гуфта шудагие, лекин бозам ҳам дар болои ақл дар сарай, на ин ки дар дил. Чӣ гуна метавона дар як вақт ҳам оят дуруст боша, ки ин бародар ҳамчун далил овардагие ва ҳам ақл дар дилу дар сар боша. Ҳамаира ма оддӣ карда фаҳмондагием. Яъне ки шумо фаҳмидем дар умум дӯсто ки дар ин VIP канали ма бо номи SM Palang VIP чӣ гуна видеоҳо мешава. Агар ки шумо дӯстдори чунин канал, чунин видеоҳо бошен, марҳамат метавонед ки обуна шавен ва на танҳо иҷа каналай бардоро, ҳамчунин гурӯҳ дора ки шумо метавонед на танҳо фикрҳои худтонро баён кунед оиди барномаҳо, балки суҳбати озод бигзаронед бо дигар обуначиҳо, ҳамчунин бо ман. Ссилка барои дар канал гузаштан дар поёни ҳамин видео гузошта шудагие бародаро, нигоҳ кунед бари ссилкаро ки чӣ қадар муддат мондагие то анҷоми тахфифа. Тахфиф хеле ҳам калонай бародаро. Барои санҷиш як бор ба ссилка гузарен ва бибинен ки чӣ қадар фоизаи тахфиф. Шанса аз даст натиҳен, ҳаматонро интизорум. Ҳамада хайр, то боздид дар VIP канал.